ноҳияи кӯҳистони Тоҷикобод 48,000 аҳолӣ ва ҳамагӣ 1865 гектар замини корами обӣ дорад. Мардумонаш зарурати таъмини оилаи хеш ва бозорҳои дохилиро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ба хубӣ дарк намуданд. Меҳнат ин шараф аст. имрӯз мо дар қитъаи назди хонамон қариб 12 соти картошка киш кардем. имрӯз айни гулда ҳаст. ба замин бо дар қитъаи назди пиёз, гашниш, лубиёгӣ, тамоми он чизе ки дар хоҷагӣ зарур аст, шинондем, маҳсули дасти худмона истифода бурда истодем, зиёдтиша бо дар бозори маҳал бироварда ба фурӯш. Аз ҳисоби даромади ин хоҷагӣ ҳамаи камоҷии хоҷагиро буд мекунем. тамоми шароити зиндагиро аз ҳисоби меҳнати худмон имрӯз мо муҳайё сохта истодем. дар деҳоти Ширинчашма ки аз сатҳи баҳр хеле баланд аст, иқлими мусоидаш барои истеҳсоли картошка хеле мувофиқ аст. ҳар як сокини ҳамин деҳоти кӯҳистон агар ҳамин замини назди ҳавлигиша самаранок истифода бара ба вай меҳнат аз таҳти дил кина, ман боварӣ комил дорам ки вай аз ҳамун замини худаш хоҷагӣ оилаи худша бе ягон камбудӣ таъмин карда метавонад ва муҳтоҷ ба бозор намешавад. аз сатҳи иқтисодию иҷтимоии оилашам баланд бардошта мешавад. ман барои оилаи худам, барои фарзандом, барои баланд бардоштани сатҳи зиндагим, барои осуда зиндагӣ карданам да охиам меҳнат кунӣ, ором осуда зиндагӣ мекунӣ, бе ягон камбудӣ, бе ягон қарз давода зиндагӣ мекунӣ. картишка захира мекунем, каду захира мекунем, лубиё захира мекунем, пиёз захира мекунем. чизе ки дар зиндагӣ дар корай, барои хӯрдан мо ягон чи бозор намерем, намехарем. дар деҳаи хушманзари Ширинчашма ки хокаш низ ба решаи зироат имкони нафаси тоза гирифтан медиҳад, оилаи Ғафуровҳо аз замини назди ҳавлигӣ тамоми маҳсулоти зарурии рӯзгорро истеҳсол намуда ниёз ба бозор надоранд. қитъаи заминҳои назди ҳавлигие ки ба гурӯҳи заминҳои корами обӣ дохил мешаванд, дар ноҳияи Тоҷикобод 625 гектарро ташкил медиҳанд. бо истифода аз иқлими хеле мусоид, сокинони деҳот дар ин қитъаҳои замин ба боғдорию занбури асалпарварӣ ва зироаткорӣ машғул мешаванд, ки аз ин ҳисоб фоидаи хуби иқтисодӣ ба даст меоранд. бо истифода аз муҳити зист ки гулӯгиёҳои шифобахши табиӣ зиёд дорад, аъзоёни оила истеҳсоли асали аз ҷиҳати экологӣ хеле тозаро низ ба роҳ мондаанд. тамоми гиёҳҳои шифобахше ки дар ҳудуди ноҳияи мо мерӯяд, аз шаҳди он занбур асали тоза оварда мо имрӯз онро ҳам дар хоҷагӣ истифода бурда, ҳам ба бозори ноҳия, ҳам ба бозори ҷумҳурӣ боварда ба фурӯш мебарем. имрӯзҳо рӯзҳои наздик мумкин аст ки мо якум чи асалмона бигирем, барое ки имрӯз боди ҳаво соз омадагиай, имрӯз тайёрем ки мо ҳафтаи оянда асал бигирем. кишзорҳои сабз, меҳнати ҳалол ва рӯзгори ободи сокинони кӯҳистонро дида бовар ҳосил мекунем ки дар дурдасттарин гӯшаҳои ватан мардумонаш аз сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумат шукргузор буда дар мавриди истифодаи замин, истеҳсоли маҳсулоти худӣ ва таъмини бозорҳои дохилӣ бо маводи ғизоӣ ғайрату талош менамоянд.